имрӯз шоҳиди як воқеа шудам ки ҳоло ҳам дар ҳолати шок қарор дорам. салом ҳамравони ман. аз кӯчае мегузаштам ва модареро дидам ки фарзандашро мезанад, бо алам мезанад, бо овози баланд дашном мекунад ва сахт мезанад. хостам ҷудо кунам, лекин як марде аз ман пештар рафт ва гуфт: чаро фарзандатро мезанӣ? агар фарзандат ба ту даркор набошад, ба давлат даркор аст. дар назди қонун ба ин амалҳоят ҷавоб медиҳӣ. ин гапро гуфту рафт. модар ҳам пас аз ин гап фарзандашро гирифта рафт. модарони азиз, вақте шумо фарзандатонро мезанед, муҳаббат ва меҳри фарзанд ки нисбати шумо аст кам мешавад. шояд вақте ки фарзандато калон мешавад, ин амалро такрор мекунад, яъне фарзандашро мезанад. ва ё шояд аз эҳтимол дур нест ки вақте шумо пир шудед, шуморо ҳам бизанад. имрӯз ба хотири фардо кор кунед. ҳастанд инсонҳое ки ба нохуни фарзанд, ба як тори мӯи фарзанд зор ҳастанд.